салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако навори имрӯза аз духтаро анами намуд материалои гирбишини атласи духтаро бисёриётон мепурсиден. ина духтаро мувофиқи талаби шумо нархи ё кадомаш маъқула 180 сомонӣ нархи як донаша. касе обтовӣ мегира бо арзон мешавад. ина расветкош ман хеле як видео када нишон метиҳам духтаро. хоҳиш мекунам духтарако сурат напурсен, вақти суратгирӣ отдельно надорам. ҳамахе видео мекунам, вибр кунен. аинҷа скриншот када вибр када истед. ман гузарам. ина духтаро ина духтаро кабутай сиёсафед, фиолетовый, сурх, коричневый. хулоса ин ранга атласай духтарако сангошон дизайнери задага дизайнери серсанг 3 метрш 180 сомонӣ духтаро. нархи донашонай оптон касе мехарад духтарако бо арзон мекунем. мана омадаем ба ин қисмаш сангои дождик духтарако иношам ҳамчунин нархи ҳамаш духтарако як хелай. ина лавдоман чакан лавдоман гирбишин бо духтарако мана اینو برای دکتر بشور نغزیه ایدی برای شمایی اینو نغزیه اینو چند چه دوی بر به حد کلونای 3 میتره پوستی مور دوران دخترکو امی گیربیشینو نگاه کنین расветкошона ина духтарако нигоҳ кунед тигракое ки нишон додам ина расветкош 4 та расветкаҳай гирбишини духтарако я мамнар хайкаҷи духтарако ба нил асакора бинен ирам 180 сомон сангошон дождикай не арманский шолкай духтарако диден я маҷоибот качество хулас буда инҷа инаму дошаста 180 сомони вибри калон марҳамат хоҳишмандо скриншот куда дар ватсап партоед бо ини моделош аста ишам аҷоибот фасонай 180 сомони духтарако куртои ҳиндиски шарфошон отдельне материала куртапоча медузонен кадомаш маҳқула 190 сомони гирбишинӣ дора духтаро паплини дора ин намудош гирбишиния духтарако дидед мана чизе ки дар танаи модели ҳиндигӣ мебинен ана гатовише материалаш хай хулоса дарунда ҳамин чизай 190 сомони духтарако 24 kilos 19 190 сомон як куртабори духтарако тайёр мегирем курта медузонин хеле пешакушон тайёрай